боздошту ҳабс ва узрхоҳии блогербонуҳо барои сухан ё амалашон дар шабакаҳои иҷтимоӣ миёни корбарон ва ҷомеаи Тоҷикистон баҳсҳоеро ба бор овардааст. Бархе бар инанд, ки фишору таъқиби онҳо аз тарафи мақомоти интизомӣ дуруст аст. Бархе дигар аз поймол шудани ҳуқуқ ва озодии онҳо нигаронӣ мекунанд. Ба назар мерасад, ҳимоят аз амалкарди мақомот ба маротиб бузургтар аст. که درشات با هم بهتری هم دارد برای که تعلیم دیگران هم میشود دیگران هم تاثیر کردن میتوند. бархе аз корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ ба он диққат додаанд, ки фишор танҳо болои занону духтарон аст ва ҳам ҷазои ҳабс барои сухан вазнинтар аз гуноҳ. штраф мекарданд мақсадга ва хубтарш буд мумкин дигар гуноҳ такрор намекарданд, ки ҳабс кардан ба назари ман барои зан хеле нозуки бад аст. бархе дигар мегӯянд ба намоиш гузоштани ҷазодиҳӣ таъсири манфӣ дорад. дар пинҳонӣ беҳтар аст, барое ки мақсад агар масалан шахсан ягон ҷавонмард бошад, вақте мебинад ки модараш аст ё хораш аллакай идо мекашад, хайр бо номус дорад ҳар як ҷавонмард. ва фикр мекунам ки дар пинҳонӣ беҳтар мешавад. абдуқодир Талбаков, фаъоли шабакаҳои иҷтимоӣ, ки назару суханонаш баҳсу ҷанҷолҳои зиёде меоранд, мегӯяд бадахлоқӣ ҷазо дода шавад, аммо набояд бо ин роҳ озодии баён маҳдуд гардад. ман комилан ҷонибдори озодии баён ҳастам, вале душмани бепарда сухан гуфтани духтари тоҷик. ман мехоҳам ки блогерҳои Тоҷикистон мушкилоти тоҷикистонанд, проблемаи зани тоҷика, андешаи пинҳоншудаи зани тоҷика дар пардаи навор биёранд. мо 100 мушкил дорад зани тоҷик, 100 мушкил дорад. ҷаноби Талбаков ба ҷуръати духтарони блогер қоил аст. ӯ бар ин аст, ки ин духтарон набояд аз тариқи намоиш додани ҷурмашон ва ба ҳабс кашидани онҳо рӯҳан шикаста шаванд. ба қавли ӯ, ин духтарони блогер бояд мушовир дошта бошанд ва ба корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ шароит фароҳам наоранд, ки ба онҳо ҳамлаҳои лафзӣ сурат бигирад. ин ҷаҳолат аст, ин бесаводӣ аст, ин бетаҳаммулӣ аст, ин беандешагӣ аст. ҳеҷ кас ҳақ надорад аз тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ касеро таҳқир кунад. ҳамин аблаҳе ки мард, аблаҳи 25 солае ки ҳамин духтари ҳофизаро ку таҳқир мекунад, дар як суҳбаташ бишинад об мешавад. шабакаи иҷтимоӣ вақте ки пӯшида гап мезаниву номат несту, ҳарфат несту, симоя несту, чеҳрае нест, ҳар кас лақигарӣ кардан мегирад. ҳуқуқшинос Шокирҷон Ҳакимов мегӯяд, агар блогерон номи шахсеро гирифта таҳқир кунанд ва аломатҳои ҷиноят дар рафторашон мушоҳида шавад, он гоҳ мақомот ҳаққи ҷазодиҳиро доранд. аммо дар сурати ғайр ба ҳабс гирифтани онҳо хилофи қонун ва ба маънои маҳдуд кардани ҳуқуқи инсон аст. масалан вақте ки вай 10 рӯз дар боздоштгоҳи муваққатӣ ниҳодҳои марбутаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ буд, озодиш маҳрум шуд, тарзи зиндагиш тағйир ёфт, қабули ғизош ва ғайра. аз ин хотир ин ҳолатҳо тақозо мекунад ки қонунро ба талаботи замон бо дар назар дошти асбоби ҳуқуқи байнулмилалӣ мувофиқат кунанд. дар шабакаҳои иҷтимоӣ ин ақида садо медиҳад, ки мақомот мехоҳанд қонунеро барои блогерон ба миён оранд ё шояд диққати ҷомеаро аз блогерону хабарнигорони маҳкумшуда дур баранд ва умуман калимаи блогерро бадном кунанд. мақомот қазияро шарҳ намедиҳанд ва воқеаҳои ахир сабаби гумонҳое гаштааст, ки пулис дар Тоҷикистон амали занону духтаронро дар шабакаҳои иҷтимоӣ зери назар дорад.